вазифаи дил. Дил узви марказии хуни одам ҳайвонот аст, ки ҳаракати хунро дар одам таъмин менамояд. дили ҳайвони шерхӯр ва одам дар қафаси сина байни ҳарду қисми шуш дар болои диафрагма ҷой гирифтааст. дили одами калонсол 250-300 грамм ва дарозии 12 то 15 см мебошад. вазифаи дил чуни узви мушакӣ буда, аз пеш дил ва медачаи чапи дил, яъне хунро аз венаи гардиши хурди хун ба артерияи гардиши калони хун мегузаронад ва пеши дилу медачаи рости дил, яъне хунро аз венаи калони хун ба артерияи гардиши хун мегузаронад. иборат аст тарафҳои чапи ва рости дил ва девораи яклӯх ба ҳамдигар ҷудо мешаванд. девори дил се қабат дорад. қабати берунии серуди эпикард, қабати мобайнии мушакии миокард, қабати дарунии эндокард. дӯстони азиз, инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. агар видео ба шумо писанд ояд, лайкро гузоред ва дӯстони худ падиҳрисад кунед, то ки подписчикони мо зиёд шаванд. хуб, саломат бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.